ноҳияҳои лаҳшу рашт, тоҷикобод, нуробод ва сангор яке аз минтақаҳои асосии картошкапарварӣ ба шумор рафта, қариб 40% истеҳсоли картошка ба ин ноҳияҳои кӯҳистон рост меояд. Ҳамасола деҳқонон аз мавзеъҳои картошкапарварӣ дар баландиҳои 1300-2000 метр ва аз ин ҳам баландтар ҷойгир мебошад, ҳосили фаровони картошка истеҳсол мекунанд. Аз ҷумла соли гузашта деҳқонони ноҳияҳои зикргарида дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ аз масоҳати қариб 12000 гектар беш аз 245000 тонна картошкаи хушсифат истеҳсол карданд. Картошка дар шароитҳои гуногуни иқлиму хок афзоиш ёфта, дар ҷумҳурӣ қариб дар ҳамаи ноҳияҳо парвариш карда мешавад. Агар ҳосилнокии ин зироат аз ҳар як гектар дар ноҳияҳои кӯҳӣ 250-350 сентнериро ташкил диҳад, пас дар қисмати таҳдаштиҳо ҳамагӣ 150-180 сентнерӣ ҳосил медиҳад. бо шарофияти истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон баъди соҳиби истиқлолият шудани ҷумҳурӣ қариб ки ҳамаи деҳқон соҳиби замин шуд, замин баробар тақсим шуд ва шахсӣ шуду ва дар истеҳсоли маҳсулот мардум аллакай камари ҳиммат бастанд. мо як чиза бояд қайд кунем ки бо дастуру супоришҳо, ҳидоятҳои ҷаноби олӣ президенти мамлакат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ эмомалӣ раҳмон, олимони соҳаи кишоварзӣ дастгирӣ ёфтанд ва кӯшиш барои ба даст овардани навъҳои нави хушсифату серҳосили картошкаро ба роҳ монданд. ба ин мисол шуда метавонад картошкаи Тоҷикистон, ки имрӯз дар водии Рашт, на танҳо дар ноҳия, дар водии Рашт ҳамаи ноҳияҳо ба пуррагии ин картошкаи Тоҷикистон, нави Тоҷикистонро истифода мебаранд, ки ҳосилнокияш аз 25 то 40 тоннаро ташкил мекунад. пешрафти ояндаи соҳаи картошкапарварӣ дар ҷумҳурӣ ба ташкил намудани системаи илман ҳосилнокии тухмипарварии маҳаллӣ дар минтақаҳои кӯҳсор вобастагии зич дорад. ин аст ки бо мақсади рушди соҳаи тухмипарварӣ дар шароити минтақаҳои баландкӯҳ, дар пункти такягоҳи институти боғпарварию сабзавоткории академияи илмҳои кишоварзӣ, ки дар ноҳияи Лаш фаъолият дорад, олимони тоҷик тухмиҳои ба шароити маҳал мутобиқу серҳосилро парвариш намуда истоданд. баъди истиқлолият мо шароит ёфтаем ки ба дигар давлатҳо муносибат кунем. аз дигар давлатҳое ки бо парвариши тухмии картошка сару кор доштанд, ба ҷумҳурии мо навъи Пикассо, Аладдин, Кардинал, дигар навъҳои хуби серҳосил ворид шуданд. масалан картошкаи Пикассо яке аз картошкаҳои беҳтарин ҳозир ба ҳисоб меравад, ки дар ҳосилнокияш дар ҳамин минтақаи мо аз 30 то 40 тоннаро аз ҳар як гектар деҳқонҳои асил ҷамъбаст мекунанд. ё ки Аладдина, ё ки Кардинал дигарош бошанд. имрӯз деҳқонони мо аз ин фахр мекунанд, ки ё аллакай соҳиби тухмӣ шуданд ва лаззати истиқлолиятро чашиданд, ҳосили хуб, сифати хуб ва аз нуқтаи назари иқтисодӣ дар хоҷагӣ ва ё даромади хуб мешавад. ноҳияи Лахш яке аз калонтарин ноҳияи картошкапарварӣ ба шумор рафта, деҳқонон давра ба давра майдони кишт ва истеҳсоли картошкаро зиёд карда истоданд. аз ҷумла соли гузашта дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ аз масоҳати 5670 гектар зиёда аз 101347 тонна картошка истеҳсол карда шуд. ин аст ки соли ҷорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон майдони кишти картошка ба 5368 гектар расонда шуд, то ҳосили маҳсулот афзояд. аз файзу баракати истиқлоли давлатӣ дар ноҳияҳои Рашту, Тоҷикобод ва Сангвору Нуробод майдони кишти картошка ба 7457 гектар расонда шуд. асоси пешбурди зиндагии мардуми минтақа ба шумор рафта, имсол майдони кишт хеле ҳам зиёд шудааст. бо шарофияти истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳаи картошкапарварӣ дар минтақа умуман дар ноҳияи Рашт рӯ ба тараққӣ ниҳода, мардуми деҳот аз истеҳсоли картошка фоидаи зиёде ба даст оварда истодаанд. дар шароити минтақаи кӯҳсор картошкапарварӣ ин хеле муфид буда барои мардум фоидаи зиёде меорад. масалан агар мо 1 гектар майдони картошкаро бо ҳисоб гирем, дар майдони 1 гектар агар мо ҳамагӣ 22-23 ҳазор сомонӣ хароҷот кунем, дар сурати
ҳосилнокии картошкаро аз 250 то 350 центнери ба даст овардан мо метавонем фоидаи хеле зиёде ба даст борем. Масалан, агар 3 сомони картошкаро мо дар бозор фурӯхта тавонем, ҳам хӯрокаи яксолаи худро захира мекунем ва ҳам тухмии соли ояндаро захира мекунем ва ҳам боз 60-70 ҳазор сомонӣ ба оила фоида меорад. махсусан ман худам хоб хоҷагии деҳқонӣ дорам, 1.5 гектар картошка киш намудам. нашнамои картошка хуб аст. хоб тухмиомон тухмии хуб буд. мо 6 нафар дар амин хоҷагии деҳқонӣ кор мекунем. зиндагии ҳамаи бародарони мо аз ҳисоби ҳамин картошка мебошад ва сатҳи зиндагии онҳо аз ҳисоби ҳамин истеҳсоли картошка рӯ ба беҳбудӣ оварда истодааст. ба гуфти деҳқонони соҳибтаҷриба, иқлими ноҳияҳои кӯҳистон имкон медиҳад то аз ҳисоби азхудкунии заминҳои бекорхобида давра ба давра масоҳати кишт ва истеҳсоли картошкаро зиёд намуда, дар ин раванд ворид намудани тухмиҳои хусифати картошка яке аз роҳҳои баланд бардоштани ҳосилнокӣ ба шумор рафта, дар шароити минтақа навъҳои нав ҳосили фаровон медиҳанд. бо шарофати истиқлоли давлатии кишвари азизамон соҳаи картошкапарварӣ дар ноҳияҳои минтақаи Рашт рӯ ба пешравӣ дошта, аҳли заҳмати хоҷагиҳо ҷиддуҷаҳд доранд то дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзандаи худро гузоранд.